мо шуморо тамошо дорад баён мекардем. Раҳмат ба шумо, бачаҳои азиз. Шумо мода кӯмак расондем, мо хай ина Чилахон фарзанди мо. Доим дар ин хурсандиҳо иштирок кунем. Ина бародарони азиз, такара мо кашол кардестем. Акай Чилахон, калаша биги ба. Ина нунои пухтагира бин. Ира нуни очагӣ мегӯянд мардуми ғариб, чапотӣ. Эҳтиёт ки ягон сӯхтагӣ. Раҳим Продакшн. Ина салому алайкум, дӯстон, ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Омадем ба хонаи акаи Чила. Лакай тӯй сар шид, ремо рафтеса. Ина хонаро нигоҳ кунед, чӣ хел кан мардум ҳама дар тамошо. Ина ина ира шинохт, инам шефи тӯй ана миай. Ина ҳама ина Чила ахир гирифтанд. Ина акай устод дар тӯи Чила хизмат кесай бепула, ройгоҳ. Ҳа Чила, чанд сивита гирифтеса? Ана дӯстони азиз, бо далиша тамошо мекунем. Ина ша, ина дӯстони азиз, қассоб ана ба қай пеш пеш ози ҳафта занҷир дорад, дар ҳам тӯи Чила мекушем. Қассоба нигоҳ ки савримени айда ҳам покиза. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони сомонаи Раҳим Продакшн ва ба кулли он нафароне, ки ин лаҳза ин навори моро ҳамроҳи акаи Чила ва падари меҳрабон тамошо кесанд. Ногуфта намонад, дӯстони азиз, анамун рӯзи ждать карда сабдем, ҳама каса ки мегуфтем, кай тӯи Чилай, кай тӯи бародари моай. Иншоалло, ки ина тӯи Чила ай анами рӯз сар шид. Ака далшиш рафтан мегирад, фақат шумо то охира тамошо кунед. Айнамун бизкишӣ ва ай ҳамаш далшиш покиза тамошо мекунед. Падар, ягон чӣ гуфтанӣ? Чӣ ба намегӯ? А бачая биха рақс намекунӣ дар Шомадем бигӯ бай тӯи мо. Шомадем бигӯ. Биё иҷа. Ман мегӯм, ками соҳиби хона ҳамия. Шомадем, бачаҳо, марҳамат ки ина рӯзи шанбе кадом метавонем, марҳамат, рӯзи ҷумъа, шанбе ина тӯи мардаки Чилахонда мо ждать мекунем, гуфти халқи кабир. Хуш омадем бо як бор, марҳамат карда биёем. Бием. Мо нигоҳ мекунем. Ждать мекунем. Боз ман гап мезанам, ана он рангам. Боз як бор дигар, дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн, як бор дигар саломи худро мерасонам. Хурсанди модари Чила дар ин рӯзе, ки ҳама вақт ждать мекарданд, ки кай анами рӯз меяд. Суханро ба модари азиз метавем, ки чӣ гуфтанӣ дорад ва умеди шумо, иншоалло, ки боварӣ дорам, имрӯз ва пага модаи амалӣ мешавад ку бо таманниёти худро ба кулли анам нафароне, ки мо шуморо тамошо дорад, баён мекардем. Раҳмат ба шумо, бачаҳои азиз. Шумо мода кӯмак расондем, мо хай ина Чилахон фарзанди моро. Чилахон, Чилахон. Шаҳбача иҷа. Бачаи Чилахон, бачаи мо дастгирӣ кардем. Раҳмат ба ҳамаи шумо. Ина марҳамат ба рӯзи шанбе ба тӯи мо ҳама биёед. Мегӯянд, ки асбири зангир девонаям хеле шидаги, ҳоз намедонад чӣ кор кеса. Раҳмат ба Дар ҳамаи куҷо буданша намефаҳмам. Фақат дарша тамошо кунед, иншоалло, зуд мешавад. Ҳазор раҳмат. ҳамеша сарбаланд бошед, ҳамеша доим худо ҳамин дасти кама аҳл набинед. И очаҷон, анамо ёфтагии шумо, ая интихоб кардагии шумо. Ана дидӣ? Интихоб кардагӣ апама ҳо. Интихоб кардам ҳамира. Рӯзи шанбе марҳамат гу, мо интизор. Рӯзи шанбе ҳама ба ҳама хонаи биёед. Ана. ҳамира мо дастгирӣ Ҳазор раҳмат. кардем. Худо умри дароз дошта бугӯ. Хоб, дарша тамошо мекунем. Саломат бошӣ, додар. Ин қадар хизматҳои кардид, Парвардигор донаҳои баракат дар сарат резаву хорат накунад Худованд. Доим дар ин хурсандиҳо иштирок кунем. Ҳазор раҳмат, калон ака. Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Э Чила, киш телефон теҷа биёли? Я мин бугӯ, бес бугӯ, кор дорем. Ана. Ина бародарони азиз, биза такара дидесен, така. Оз бес ямуни дики. Ана хел нигоҳ кунед. Ина эй такае ки ози як тай, оли бо дута, сета, якум, дуюм, сеюм ша мекушем, а Чила? Ина якум шай. Дальше ку акай қассоб биё. Қассоб рафтем. Рафтем ку. Ҳаво дар кашол шуд. Чока. Ина бародарони азиз, қассоба нигоҳ кунед, ки чӣ хел калаша мегирад. Ина дидесин? Опа. Рафтем ҳама касо. Чила биё. Як хел биги ки очай чила қати чила биё, ё яки чила биё. Продакшн тақдим мекунад. Рақс кун. Мас ша чилахо. Қасоба бине раққоса шидиде, не? Чилахон зинда бошӣ, зинда бошӣ. Зинда бошем бародаро, ҳамаш ба хотири шумо. Шаҳбачаи нозанин. Як ду се рафтем. Ҳар касе хирад дар овози Худои таоло Худованд хирзан буд, дар тӯи фарзандошем тем иштирок кунем. Аллоҳу акбар. О, монда набошин, монда набошин. Худованд доим дарам тӯё иштирок кунем, Парвардигор бар дар хирзандиё. Омин. Мо рафтам гирам. Ина модари азиз, модарои кангир диден чӣ хел пурҳунаранд. Покиза нигоҳ. Ина нунои пухтагира бин. Ира нуни очагӣ мегӯянд мардуми ғариб, чапотӣ. Эҳтиёт ки ягон сӯхтагиш байнда набурояд. Коғаз борӣ бугу, коғаз борӣ. Мардуми Ина, ина. Нуни часпондагира нигоҳ, 5 пас озӣ меканаш. Мошаллоҳ. Ина, ами калони нунбандони миай. Ира, ё куҷа, ё газида, ира ки гази? Бачаи хубе. Рафтем. Рафтем. 1 2 3. Ина дӯстони азиз, модарои мардуми кангар барои тӯи чила бениҳоят заҳмати зиёд кашида. Нигоҳ кунед, ҳар як чапотии пухтия, чапотии очагӣ. Ира бинед. Худованд ҳеҷ гоҳ дастшон дарда набинад ки ҳама вақт барои мо, барои маъракаҳои мо ҳам хел чапотиҳои зебо мебахшанд. Дар куҷое боша набошанд, Худованд ҳар як кадоми ҳамин модароро нигаҳбон бошад. Далшия тамошо кунед. Ина дӯстони азиз, аллакай акай қассоб кори хича кард, бизад ба пус кардан оғоз кардесем. Ку баъд мебинем ки ҳамин биз чанд кило мекунад акай қассоб ба гуфти ту? Мекунад 20 кило мекунад. 20 кило нимаш ё обши? Обши. Ҳамаш. И як чизе дӯстони азиз ки оли як тай боғ ҳаст, яъне онҷо се тай ки дидем, ҳар сеша ба навбат мекишем. Имрӯз панҷшанбе, якум рӯз оз як киштан оғоз кардем дӯстони азиз. И ҳама барои тӯи акай чилай ё бо ҳам бузои кӯҳида задагӣ, ёра сирка меган, а? Нарай мода, э нарай, а? Ина диден охи, ранги ҳами чилай охи. Бад нест, а? Зур будай. Ши. Ина бародарони азиз, такара мо кашол кардестем. Акай Чилахон, калаша биги ба. О наре. И ҷои пок иза қасобиз нест бидиян ё. Шоша қабо доруда боғ-боғ ҳами. Бира об ё. Як қарабои дов берин. Эй! Ина Як бачаҳо қарабои дов рекамда. Шодмо. Ина ин бача рафте? Чилахон калаша уже гирифт. Ака Чила, иҷа биё. Ина бихав. И аки як чиз айда, она патумара хуш омад. И рӯзи хирсандӣ акаи Чилаида мо як шӯхӣ мекунем, як ҳазл мекунем, ягон кас ба инобат нагирад, акаи Чила. Раҳмат Худо. Иншолло ки бо дальше тамошо мекунем, ҳама ништияк мешава. И така ҳамон парваридагиё хитай, такои хитай. Така хичам. Ям така худам не. Овардагия? Така И така ҷавономар шид дига угура ки мегири ту? Як Просто Чилара як съёмка кард. Хирсандӣ. Дига анамон бародароро даъват намекунӣ барои Бо и хирсандӣ бо як ҳисоби курсо чи. Ҳама каса бихезе бе шанбе туя. Марҳамат. Биз миз ҳама бора нам бародаро. Ҳама каса ина бародаро нашунидам нагӯед, нафаҳмидам нагӯед, а? Нашунидам, нафаҳмидам нагӯед, на бин. Ина Марҳамат кунед. Дари мо барои шумо кушода ҳама вақт. Зинда бошам. Хай бародаро, бо дальши кора бо нишон медиҳем. Ина бародарон азиз, ногуфта намона ки дар хонаи акай Чилахоншон ҳузур дорем. Ина бародарони ғариб, ина биза диден, ҳоли пустуш кардем. Ина акай қассоб зинда боша ки